Ассалому алайкум, бинандагони арҷманд. Ин барномаи хабарию таҳлили Ахбори Озодӣ аст ва дар 15 дақиқаи дигар шуморо бо муҳимтарин хабарҳои Тоҷикистон ва ҷаҳон ошно мекунем. Имрӯз ҷумъа, 5 сентябр аст. Ҳоло бо чанд мавзӯи нашр шинос шавед. Дар ҳоле ки ларзиши замин дар шарқи Афғонистон ҳамоно идома дорад, хабаргузориҳо аз наҷоти мӯъҷизавии як навраси 12-сола аз зери овори деҳае дар вилояти Кунар қисса карданд. Фикр кардам, ки ҳеҷ кас зинда намондааст ва ин рӯзи қиёмат аст. Бедуни ҳис дод задам, ки касе маро наҷот диҳад, вагарна мемурдам. Дар Қирғизистон баъд аз қабули қонун дар бораи манъи ниқобпӯшӣ, амалиёти фаҳмондадиҳӣ ва муҷозоти занон ба роҳ монда шудааст. Маҳбусони тоҷик дар давраи адои ҷазо касбомӯзӣ мекунанд, вале баъди раҳо шудан аз маҳбас оё имкони ба кор қабул шудан доранд ё на? Барқчӣ, яъне ки электрикӣ шуда, дуюм чизе ки таҳсил шавандам, яъне ки кафшергарӣ, сварщикӣ. Дар остонаи таҷлил аз 34-умин солагии истиқлолияти Тоҷикистон дар шаҳри Душанбе имрӯз як гашти ҳарбӣ бо иштироки президенти кишвар Эмомалӣ Раҳмон барпо шуд. Паради ҳарбӣ ба муносибати 30-солагии таъсиси Горди миллии Тоҷикистон дар шаҳри Душанбе бо иштироки 5000 хизматчии қувваҳои мусаллаҳ, сохторҳои қудратӣ, ҳайати шахсии мақомоти ҳифзи ҳуқуқ ва полис барпо гардид. Дар баробари ҳайати шахсӣ техникаҳои гуногуни зиреҳпӯши ҷангӣ ва навъҳои мухталифи автомашинаҳои ҷангию хизматӣ ба намоиш гузошта шуд. Горди милли соли 1995 дар заминаи як бригадаи зудамал бо номи Гвардияи президентӣ таъсис дода шуд. Президент Эмомалӣ Раҳмон, ки имрӯз дар ин гашти ҳарбӣ суханронӣ намуд, гуфт, дар шароити, ба гуфтааш, бисёр мураккабу ҳассоси ҷаҳони муосир, аз ҷумла шиддат гирифтани яроқнокшавии бо шитоб, ҷанги сард, амалҳои террористиву экстремистӣ, ҷиноятҳои киберӣ, қочоқи маводи мухаддир ва дигар ҷиноятҳои муташаккилонаи фаромиллӣ, масъулияти ҳайати шахсии Гвардияи миллӣ ва дигар сохторҳои низомӣ зиёд мегардад. Президент аз хизматчиёни ҳарбӣ даъват намуд, ки дар роҳи устувории пояҳои давлатдорӣ саҳмгузор бошанд ва аз худ хизмати содиқона нишон бидиҳанд. Зимнан, аввалин фармондеҳи Горди президентӣ генерал Ғафур Мирзоев буд, ки 9 сол дар ин вазифа хидмат кард ва соли 2006 бо қарори Додгоҳи Олии Тоҷикистон бар асоси чандин иттиҳом, аз ҷумла хиёнат ба давлат, ба ҳабси абад маҳкум гардид. Ӯро зиндонии сиёсӣ меноманд. Паради ҳарбӣ дар Тоҷикистон 4 рӯз пеш аз таҷлил аз Рӯзи истиқлолияти кишвар барпо гардид, ки 9 сентябр ҷашн гирифта мешавад. Дар шарқи Афғонистон, ки 5 рӯз пеш шоҳиди зилзилаи пурқурбоние шудааст, ду пасларзаи пурқудрати дигаре дар фосилаи 12 соат байни ҳам рух дод. Заминҷунбии 31 августро аз пурталафоттарин офатҳои табиии ахир меноманд, чун то имрӯз шумори қурбониҳо ба 2200 нафар афзуда, ҳазорҳо манзили зисти мардум ба хок яксон шудааст. Дар ҳамин ҳол хабаргузории Рейтерс қиссаи як навраси 12-соларо бозгӯ кардааст, ки ба таври мӯъҷизаовар чанд рӯз баъди фоҷиа аз зери овори манзилаш зинда берун оварда шуд. Тафсилот аз Муҳаммад Вафо Ризозода. Имрӯз дар фосилаи 12 соат ду такони нерӯманди замин манотиқи шарқии Афғонистонро ларзонида, зилзилаҳои маргбори ҳафтаи пешро ба ёд оварданд. Идораи зилзиласанҷии Олмон рӯзи ҷумъа иброз дошт, ки таконҳои замин дар ҳамон манотиқе ба вуқӯъ пайвастаанд, ки рӯзҳои пеш ҳаёти кам аз 2200 нафарро аз байн бурда буданд. Муассисаи беҳдошти Созмони Милали Муттаҳид талош дорад, барои кӯмак ба мардуми манотиқи офатзада ҳадди ақал 4 миллион доллар пайдо кунад. Хабаргузории Рейтерз имкон ёфтааст бо сокинони деҳоти вилояти Кунари Афғонистон ҳам суҳбат шавад. Содиқи 12-сола ҳангоми заминҷунбӣ дар хона буду зери хок монд. Ӯ мегӯяд, соатҳои дароз фарёд кашид, ки касе ӯро аз зери овор берун кашад. Фикр мекардам, Фикр кардам, ки ҳеҷ кас зинда намондааст ва ин рӯзи қиёмат аст. Бедуни ҳис дод задам, ки касе маро наҷот диҳад, вагарна мемурдам. Зилзилаи 31 август, ки аввалин такони силсилаи рӯзҳои ахир ба шумор меравад, яке аз маргбортарин заминларзаҳои Афғонистон мебошад. Маркази он дар умқи 10 километр дар марзи вилоятҳои Кунар ва Нангарҳори Афғонистон будааст. Такони дуюми замин 2 сентябр ба вуқӯъ пайваста боиси воҳимаи зиёд ва таваққуфи амалиёти наҷот гардида буд. Хавф зиёд буд, ки дар деҳоти дурдаст мардуми бештаре талаф хоҳанд ёфт. Ҷомеаи ҷаҳонӣ аз марги садҳо нафар дар ин фоҷиа изҳори ҳамдардӣ кард. Вазорати корҳои хориҷии Тоҷикистон низ гуфт, бо мардуми осебдида ғамшарик аст. Дар Қирғизистон амалиёт бар зидди занони ниқобпӯш идома дорад, ки дар ин ҷо ба сар кардани ин либоси исломӣ манъ шудааст. Коре ки дар Тоҷикистон ҳам солҳо пеш анҷом медоданд. Полиси Қирғизистон то кунун даҳҳо нафарро то 230 долларӣ ҷарима баста ва ба садҳо нафар ҳушдор додааст, ки агар бори дигар онҳоро дар кӯча бо ниқоб бубинанд, ҷарима мебандад. Ҳамкорам Тоҳири Сафар ин мавзӯъро пайгирӣ кард ва қабл аз барнома аз ӯ дар бораи ҷузъиёти ин амалиёт пурсидам. То кунун на камтар аз 30 занро барои ба бар кардани либоси исломӣ, ки фақат чашмҳо дар он аён ҳастанд, 20 000 сомӣ ва ё баробар ба 230 долларӣ ҷарима бастанд. Дар Қирғизистон аз аввали соли 2025 пӯшидани ниқобро манъ карданд. Амалиёт ба зидди ниқобпӯшонро мақомоти расмӣ, маъмурони амниятӣ, бахусус дар вилояти ҷанубӣ Ҷалолобод анҷом доданд, ки дар он ҷо мардуми мазҳабӣ нисбатан бештар будааст. Пулиси вилояти Уш ҳам хабар дод, ки дар муддати 2 рӯз дар ин вилоят 300 зани ниқобпӯшро дар кӯчаҳо нигаҳ дошта ва ҳушдор доданд, ки дигар чунин кореро накунанд. Қирғизистон имсол бо қабули як қонун пӯшидани ниқоб дар кӯчаву хиёбонҳоро манъ кард ва ҳар касе ки онро дар берун ба бар мекунад, ҷарима мешавад. Дар қонуне, ки раиси ҷумҳур Содир Ҷаборов имзо кардааст, калимаи ниқоб нест, ки онро дар Қирғизистон фаранҷӣ меноманд. Аммо дар қонун омадааст, пӯшидани либосе, ки имкон намедиҳад ҳуввияти шахс ташхис шавад, дар идораҳои давлатӣ ва маконҳои умумӣ манъ аст. Айни замон пӯшидани ҳиҷоб, ки фақат сар ва мӯи занро нонамоён мекунад, дар Қирғизистон манъ нашудааст. Дар Тоҷикистон ин масъалаи нав нест, албатта, ва чунин амалиёт дар гузашта бо сару садои зиёде ба ҳамроҳ буд. Аз ҳамкорам ҳамчунин пурсидам, ки чаро ҳоло дар Қирғизистон ниқобпӯшӣ масъалаи доғ шудааст. Ривоҷ ёфтани ниқобпӯшӣ дар Қирғизистон, ки то як даҳсола пеш касе онро намепӯшид, дар байни сиёсатмадорон ва чеҳраҳои шинохта нигарониҳоро барангехтааст, ки ин як либоси исломиро як таҳдиди амниятӣ мешуморанд. Дигарон дар Қирғизистон мегӯянд, ки ниқобпӯшӣ дар фарҳанги суннатии қирғизҳо нест. Парлумони Қирғизистон ва матбуот ҳам дар ин бора як даҳсола боз баҳс мекарданд. Шӯрои уламои Қирғизистон ҳам тарафдори мавзеъгирии ҳукумат аст, ки гуфтааст, пӯшидани ҳиҷоб барои занон ҳатмист, аммо ниқоб на. Аммо мунтақидони чунин сиёсат мегӯянд, ки манъи пӯшидани ниқоб занонро аз ҳукумат дар Қирғизистон норозӣ мекунад ва як нав маҳдуд кардани ҳуқуқи мазҳабии онҳост. Пӯшидани ниқоб дар як даҳсолаи гузашта бахусус дар шаҳрҳои Уш ва Ҷалолобод ривоҷ ёфт ва амалиётҳо низ бахусус дар ҳамин шаҳрҳо сурат гирифтанд. Маъмурони амниятӣ, аз ҷумла афсарони зан, ба дасти мардум огоҳинома тақсим мекунанд ва ба онҳо қонунро мефаҳмонанд, ки сарпечӣ аз риояти он чӣ оқибат дорад. Ба гуфтаи мақомот, онҳо дар муддати 2 рӯз бо 300 зани ниқобпӯш дар шаҳри Уш гуфтугӯ карданд. Бар тибқи гузоришҳои пулис, аз байни 29 зане, ки ҷарима шуданд, 22 нафарашон сокинони шаҳри Уш буданд. Пӯшидани ниқоб на танҳо дар Қирғизистон, балки дар дигар кишварҳои Осиёи Марказӣ, аз ҷумла Тоҷикистон ҳам манъ аст ва занон ҳақ надоранд бо ҳиҷоб ба муассисаҳои давлатӣ ва ё донишгоҳ ворид шаванд. Ва Қирғизистон ҳоло танҳо ягона кишвар дар минтақа аст, ки пӯшидани ҳиҷобро дар идораҳо ва идораҳои давлатӣ ва ҳам мактабҳо иҷоза медиҳад. Ташаккур. Тоҳири Сафар буд бо ҷузъиёти амалиёти зидди ниқобпӯшии занон дар Қирғизистон. Дар зиндонҳои Тоҷикистон бо ёрии коршарикони байналмилалӣ барои садҳо маҳбуси зан ва мард имкони кор ва касбомӯзӣ фароҳам мешавад. Масалан, давоми 2 сол аст, дар се муассисаи ислоҳии Тоҷикистон бо ташаббуси ЮНДП имкони омӯзиш ва кор дар соҳаи қолибофӣ, дӯзандагӣ ва кӯрпадӯзӣ фароҳам шудааст. Ин корҳо барои таълими касби нав, оромиши равонӣ ва ҳам кӯмак дар ҳамгироии баъдии зиндониҳо бо ҷомеа мусоидат мекунад. Ба ҷуз ин, маҳбусони собиқ ва имрӯзаро ба корҳои дигар ҳам ҷалб мекунанд. Ин чӣ корҳо аст ва то куҷо баъд аз озод шудан аз зиндон онҳо имкон доранд, ки ин донишу малакаро дар озодӣ ба кор баранд? Дар ин бора гузориши ҳамкоронам Барот Юсуфӣ ва Иршод Сулаймонӣ. Ҳикмат Яъқубов моҳи декабри соли 2024 аз зиндон бо ду диплом раҳо шуд. Ин сокини шаҳри Турсунзода қабл аз ҳукми зиндонаш дар деҳа трактор меронд. Ман дар маҳбас шудам. Дар маҳбас аз тарафи шуғли аҳолӣ муассиса литсеи касбомӯзӣ ташкил шуд. Дар муассисаи касбомӯзӣ ман дар ду чиз ихтисос таҳсил карда, яъне ки шаҳодатномаи таҳсиле ки барқчӣ, яъне ки электрикӣ шуда, дуюм чизе ки таҳсилшавандам, яъне ки кафшергарӣ, сварщикӣ, чизи шаҳодатномаша дастрас кардагӣ ҳастам. Фармоиш мешуд ай маориф, аз мактабҳо партаву устол мешуд, ҳам хеле месохтем. Ҳикмат барои анҷоми ин корҳо дар зиндон маоши зиёд намегирифт, аммо зиндониёне ҳастанд, ки мегӯянд дар маҳбас кор мекарданд ва маоши хуб ҳам мегирифтанд. Аз муҳлати ҷазои Фаридун 7 моҳи дигар мондааст. Ӯ ҳоло якҷо бо маҳбусони дигар дар сохтумони шоҳроҳи байналмилалии Душанбе Хоруғ кор мекунад. Иҷа 100 бор иҷа соза, чем ами тюрьма миллион бор хуба. Маош 100%. Мош 2800 мегирем, картада мегзара, картада. Масалан, бо 25 рӯз кор мекунем, бо 5 рӯза хона мерем. Кор вазин нест, кор сабука. Бархилофи гуфтаҳои Фаридун, бархи маҳбусони собиқ мегӯянд, на дар ҳама зиндонҳо бар ивази корашон ба зиндониён музди кор медиҳанд. Вақте ки ман адои ҷазо мекардам, барои як моҳ музди меҳнати як зиндонӣ баробар буд ба 400 сомонӣ. Аз ҳамин 400 сомонӣ аз 50 то 70 сомонӣ дар моҳаш барои носу сигаретпулӣ медоданд ва боқимондааша мегуфтанд, ки дар хазинаи зиндон меистад. Вақте ки адои ҷазоро буд кардӣ, ба дастат медиҳем ва ҷавобат медиҳем, ба хона меравӣ. Ба фаъолияти меҳнатӣ водор кардани маҳбусон таҷрибаи ҷаҳонист. Аммо ба гуфтаи Дилшод, маҳбуси дигаре, ки 4 моҳ пеш аз маҳбаси маъруф ба якум Советскии Душанбе раҳо шудааст, на ҳамаро дар зиндонҳои Тоҷикистон ба кор мебаранд. Аз ҷумла онҳое, ки барои терроризм, ҷанг дар кишварҳои дигар ва ба ин монанд ҷиноятҳои вазнин маҳкум шуданд, ба кор ҷалб кардан намешаванд. Сарраёсати иҷрои ҷазои ҷиноятӣ омори маҳбусони машғули кор ва коргоҳҳои дохили зиндонҳоро расонаӣ намекунад. Аммо чанд сол аст, ки ҳукумати Тоҷикистон иҷоза додааст, ки ин ниҳод дар тендерҳои давлатӣ иштирок кунад ва солҳост, ки коргоҳҳои дузандагии дохили зиндонҳои Тоҷикистон бархе аз либоси хидматии артиш ва мақомоти дигарро омода мекунанд. Ҳамчунин дар дохили зиндонҳои Тоҷикистон чунин коргоҳ ва устохонаҳои дуредгарию мебелсозӣ фаъол аст, ки маълумот дар бораи шеваи кор ва моликони он дастрас нест. Бино ба маълумоте, ки Радиои Озодӣ аз як манбаи наздик ба идораи зиндонҳо ба даст овард, ҳоло маҳбусони зиндонҳои гуногуни Тоҷикистон дар сохтумони нерӯгоҳи Роғун, шоҳроҳи байналмилалии Душанбе Хоруғ, сохтумони роҳҳои канори Душанбе машғули коранд. Бархе аз ниҳодҳои байналмилалӣ барои тавонбахшӣ ва дар оянда соҳиби касбу кор кардани маҳбусон тарҳҳои муштаракеро низ бо ҳукумати Тоҷикистон роҳандозӣ кардаанд. Кормандони полиси Тоҷикистон аз санҷиши забондонӣ мегузаранд. Дар давоми як моҳи гузашта барои кормандони сохторҳои Вазорати корҳои дохилии Тоҷикистон дар минтақаҳои Хатлон ва Бадахшон санҷиши донистани забонҳои русӣ ва англисӣ барпо шудааст. Бар пояи фармони Рамазон Раҳимзода, вазири корҳои дохилӣ, дар бораи омӯзиши забонҳои хориҷӣ дар мақомоти корҳои дохилии Тоҷикистон комиссияи санҷиши сатҳи забондонӣ дар вазорат таъсис дода шудааст. Дар ҳамин ҷои нашри барномаи Ахбори Озодӣ ба итмом мерасад. Сипос, ки то ин лаҳзаҳо бо мо будед. Барои хабарҳои бештар лутфан саре бизанед ба сомонаи озодӣ.org. Инчунин аз саҳифаҳои мо дар шабакаҳои иҷтимоӣ Инстаграм, Телеграм ва Тиктоку Фейсбук истифода кунед. Агар худи шумо ҳам шоҳиди кадом хабар ё ҳодисае будед, лутфан бо Радиои Озодӣ дар миён гузоред. Сипос ва худоҳофиз.